дуруд бинандаи азиз, шаҳрванди тоҷикистон барои сафедкунии оммавии фаъолияти террористӣ дар интернет дар Русия ба 3 соли зиндон маҳкум шуд. ӯ гӯё дар гурӯҳи телеграм шарҳе навишта ҳамлаи террористӣ дар Крокус Сити Холлро сафед кардааст. барои кадом амалҳо метавонанд дар Русия муҳоҷиронро ба ҷавобгарӣ кашанд? Чӣ гуна бояд рафтор кард ва ба кадом хатоҳо набояд роҳ дод? оё ҳолатҳои дигари муҷозоти шаҳрвандони хориҷӣ бо ин ҷурм буд? биёед ҳамин мавзӯъро мавриди баррасӣ қарор медиҳем. пас аз ҳамлаи террористӣ дар толори консертӣ дар Русия чанд шаҳрванди хориҷиро барои сафедкунии оммавии амали террористӣ тариқи интернет боздошт карданд. додгоҳи ҳарбии округи якуми ғарбии Русия шаҳрванди Тоҷикистон Баҳодур Зуҳуровро барои шарҳҳои сафедкунандаи ҳамлаи террористӣ дар Крокус Сити Холл дар чати хидматии ширкати Колорасон ба 3 соли зиндон маҳкум кард. додгоҳ Зуҳурови 27-соларо дар содир намудани ҷинояте ки дар қисми 2 моддаи 205.2 кодекси ҷиноятии Русия даъватҳои оммавӣ ба терроризм ва сафедкунии он пешбинӣ шудааст, гунаҳгор донист. тибқи ҳукми додгоҳ ӯ ба 3 соли маҳрумият аз озодӣ дар колонияи ислоҳии низоми умумӣ маҳкум шуда, инчунин ба муҳлати 2 сол аз ҳуқуқи нашри оммавии мавод дар интернет маҳрум шудааст. иттилоъ дод хадамоти матбуоти раёсати тафтишотии кумитаи тафтишотӣ дар Санкт-Петербург. ба иттилои хадамоти матбуотии додгоҳҳои Санкт-Петербург, Зуҳуров шарҳи сафедкунандаи ҳамлаи террористӣ дар Крокус Ситиро дар мессенҷери Телеграм дар чати Санкт-Петербург Общаемся Яндекс.Еда нашр кардааст. мақомоти ҳифзи ҳуқуқ шахсияти шаҳрнависро фавран муайян карда, рӯзи 27 марти соли 2024 ӯро дар ҷои зисташ боздошт намуданд. дар ҳамин рӯз нисбати ӯ иттиҳом эълон шуд. Зуҳуров ба гуноҳаш иқрор шуд ва изҳори пушаймонӣ кард. дар навори амалиёти боздошт ӯ шарҳ додааст ки ин танҳо як шӯхӣ буд ва узрхоҳӣ карда ваъда додааст ки дигар ин амалро такрор намекунад. Признаю свои ошибки, но извиняюсь искренне, больше не повторяется. дар Русия истифода аз интернет мисли навиштани шарҳҳо, писандидани мавод, яъне лайк гузоштан ва бознашрро ҳамагонӣ кардани он метавонад боиси зиндонӣ шудани одамон гардад, агар ин амалҳо ҳамчун таблиғ ё сафед кардани терроризм арзёбӣ шаванд. масалан, агар корбар дар зери хабаре дар бораи ҳамлаи террористӣ бинависад ки хуб карданд, ё мисли ҳолати як марди 75-сола аз ноҳияи Олск ки дар зери навори Крокус навишт ки бояд боз ҳам бештар ин танбалҳоро мекуштанд, ин ҳама ба таври оммавӣ сафед кардани амали террористӣ арзёбӣ мешавад. дар Русия ва ҳатто дар Тоҷикистон метавонанд ки барои чунин амалҳо маҳбас кунанд. аммо доираи он чӣ ки метавонад ҳамчун сафед кардани терроризм арзёбӣ шавад хеле васеъ аст. яъне дар ҳар гуна навишта ё изҳорот ба истиснои изҳори ошкоро мисли ман ҳамларо маҳкум мекунам ё ин фоҷиаи даҳшатовар аст, коршиносони лингвист метавонанд нишонаҳои сафед кардани терроризмро пайдо кунанд. шояд яке аз намунаҳои равшани чунин парвандаҳои гурӯҳӣ парвандаи инфиҷор дар хадамоти ФСБ дар Архангельск бошад ки онро Михаил Жлобицкий анҷом дод. дар асоси ин парванда ФСБ барои сафед кардани терроризм беш аз 40 парвандаи ҷиноӣ боз кардааст. аз таблиғи зӯроварӣ худдорӣ кунед. шарҳҳое нашр накунед ки метавонанд ҳамчун сафедкунӣ ё ҷонибдорӣ аз терроризм арзёбӣ шаванд, ҳатто агар ин як шӯхӣ ҳам бошад. аз ибрози назари носанҷида худдорӣ кунед. ҳангоми навиштани чизе дар интернет аз оқибаташ фикр кунед. муҳтавои маводи нашршударо аввалтар аз ҳама бисанҷед. боварӣ ҳосил кунед ки навишта таблиғи зӯроварӣ, нафрат ё сафедкунии экстремизм нест. махфиятро нигоҳ доред, яъне дастрасии дигарон ба навиштаву шарҳҳои худро маҳдуд кунед. қонунҳоро омӯзед. бо моддаҳои қонун ки таблиғи терроризм ва экстремизмро маън мекунад шинос шавед. ин қоидаҳо ба Тоҷикистон низ дахл доранд. дар кишвари мо барои таблиғи оммавии терроризм ё сафед кардани он тавассути интернет дар моддаи 179 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷазо пешбинӣ шудааст. моддаи 205.2 кодекси ҷиноятии Федератсияи Русия асоси ҳуқуқии ҷазо барои даъватҳои оммавӣ ба терроризм ва сафед кардани он мебошад ки тавассути воситаҳои ахбори омма ва интернет содир мешавад. қисми 2 модда ҷазоҳои зеринро пешбинӣ мекунад. ҷарима аз 300,000 то 1 миллион рубл ё маҳрумият аз озодӣ аз 5 то 7 сол. инчунин маҳдудият дар фаъолияти оммавӣ то 5 сол. соли 2018 суди олии Русия муайян кард ки
бознашр ва писандидан худ ба худ ҷиноят нестанд. мақомот бояд нияти барангехтани нафрат ё экстремизмро исбот кунад, аммо дар амал ин ниятро аксаран тафтишот тасдиқ мекунад. мафҳумҳои экстремизм ва терроризм аксаран номуайянанд. ин боиси он мегардад ки ҳатто навиштаҳои ҳаҷвӣ, мемҳо, шӯхиҳо ва ҳатто бознашри хабарҳо метавонад ҳамчун сафедкунии экстремизм арзёбӣ шавад. созмонҳое мисли Human Rights Watch мегӯяд ки мақомот бознашри чунин маводро бо дастгирӣ баробар медонад ва ба матлаби асл аҳамият намедиҳанд. аз соли 2013 то 2024 дар Русия 3738 кас бо моддаҳои вобаста ба терроризм маҳкум шуданд. беш аз 90% парвандаҳо ба ҳамлаҳои воқеӣ рабт надоштанд, балки ба фаъолияти интернетӣ аз ҷумла сафед кардани оммавии терроризм марбут буданд. шумораи чунин парвандаҳо дар 10 солаи охир 50 маротиба афзудааст. дар Русия барои шарҳнависӣ, барои бознашр ва барои писандидан, яъне лайк гузоштан дар интернет метавонанд шуморо ҳабс кунанд, агар амали шумо ҳамчун дастгирӣ ё сафедкунии экстремизму терроризм арзёбӣ шавад. қонунгузори новобаста аз шаҳрвандӣ як ҷазоро пешниҳод кардааст. агар шумо шаҳрванди Русия набошед ҳам дар шабакаҳои иҷтимоӣ эҳтиёткор бошед ва пеш аз навиштани шарҳ, писандидан ё бознашр кардан андеша кунед, зеро агар онро шумо баъди якчанд рӯз пок ҳам кунед, осори рақамӣ боқӣ мемонад ва мутахассисон метавонанд онро хеле зуд барқарор кунанд. барои ин эҳтиёт бошед ва саломат бошед.